дуруди худо ба шумо дӯстони азиз. Мо дар сафар ҳастем. Нигоҳ кунед, бачаҳое ки дар Тоҷикистон масъалаи оғозмед, масъалаи умумии сарчаспунӣ, бачаҳои мо дар отпуска буданд, омадан занг занед, биё иншаллоҳ ҷарроҳӣ мекунем. Бачаҳое ки ҳоз дар WhatsApp ман надида истода, яъне дар WhatsApp-и оғозмеди Тоҷикистон, биёед кадмед ки дамо ҷарроҳӣ карда будем барои плазма, барои дуюм этап, сеюм этаптон. Биёед бародаро, рақамо дори экран. Ин рақамои мақсад 85-70 ин Россия, ин 65-65 Тоҷикистон. Занг бизанед. Адреси мо дар кӯчаи Бохтар 48, яъне пеши ҳамин ҳайкали Исмоили Сомонӣ ёки рӯпарои Бифа-центр, клиника Ахвар, ҳамонҷа меоед. Дар ҳамонҷа чи аст, ҷои мухчаспунӣ мо омаде. аз ин бобоҷон ҳатман занг бизанед, суҳбат кунед, иншоаллоҳ шуморо скита мекунам. душанбе аст, Россия аст, тамоми Россия паштиёзи ҳастай. Дар душанбе ҳам ҳастан оғозмед. Худо нигаҳдор. Илтимос лайк, комментария фаромӯш накунед. Таджикистан, замирает сердце, душа поет о красоте твоей. Таджикистан. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Оғозмед кай мебиёри бобоҷон мӯи сарчаспунӣ ба ватана ба Тоҷикистон. Алҳамдулиллах омадем дар центри Душанбе ҳамроҳи меҳмонҳо истодагим. Салам алейкум, ребята. Как видите, мы в Таджикистане, столице города Душанбе. Здесь мы решили открыть свою клинику Огузмед, потому что очень много спросов были. Спросили, когда вы открываете в Душанбе, когда в Таджикистане. Вот, решили здесь открыть свою клинику, филиал Огузмед. Таджикистан, Душанбе, всем ассаламу алейкум. Наконец-то в вашем городе тоже есть наш филиал Огузмеда. Так что всех лысых или у кого проблема с бородой, ждем в Огузмеде, в городе Душанбе. Хуб дӯстони азиз, ба ҳамон хотир ҳозир мо мерем клиникаи Ахвар ки мо қатъиш иншоаллоҳ ҳамкория сар кардем. Шуморо клиникаро нишон метем. Видеоро то охир тамошо кунед. Рақамо барои занг задан аз ҳамоли записа сар кунед. Занг бизанед, худам ҷавоб метем дар хизмати шумо. Бобоҷон ашуда. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Тамошо кунед. Всем салам алейкум, ребята. Добро пожаловать в нашу клинику Огузмед в городе Душанбе. Ребята, у нас очень много спросов было из Таджикистана. Вот, наконец-то мы открываем свой филиал клиника Огузмед в Таджикистане, именно в городе Душанбе. беҳад муроҷиат буд ки бобоҷон кай ҳами оғозмед мӯи сарчаспунӣ дар Тоҷикистон мешавад. Дар дохили Душанбе, дар центр, дар дили Душанбе кушода шид балнисаи оғозмед. ҳамроҳи мо ҳастай Кемал бародар, яке аз намояндагони ширкат ва генерал директор Ҷамшед бародар ва бародари ҳастанд ки паси экран нишон дода наметунам. Ба дили пир аз ҳозире ки ҳамин навора диди запса сар кунӣ дар гиҷо чихел кадам нарх навоша ҳамаша нархномаша худом мефаҳмонам ба телефон шумора. Рӯзҳои наздик ҷарроҳия мо сар мекунем. Так что у кого проблема с лысиной или не растет борода, можете спокойно записаться в нашу клинику Огузмед, именно в Душанбе. Здесь номера выйдет. А пока пойдемте клинику посмотрим. Ассалому алейкум дӯстони азиз, қарор дорем дар ватани азиз дар Тоҷикистон, дар улицаи Бохтар 48. Инҷа як ҷо аст бари парламент ёки пеши Сомонӣ клиникаи Оғузмеда кушодем. дӯстон, имрӯз дар клиника ҳозир ма шуморо медурам, ҷарроҳии хонаро нишон метим. Ба дили пир метонед шумо чикор кунед дӯстон, запис кунед рақам. Агар ки телефона набардошед ман худам ҷавоб метим, дар WhatsApp нависед. дӯстон азиз, ин ҳам боша ҷарроҳихонаи Оғузмед ки мо сар кардем. Шумо аз ҳамин навора дидӣ, метонед занг бизанед, запис кунед. Ман ҳама вақт гуфтагӣ мардуми Тоҷика, аз ҳоло шумо метонед запис кунед барои аксия калон рафта истода, занг бизанед, телефона ман худам ҷавоб метим. дӯстон, як чиз аз хуби ҳамин ки ҳамин Оғузмед, яъне ширкати Оғузмед, яъне врачи занҳо барои занҳо дора, мардҳо барои мардҳо. хоҳарое ки аз қош мақсади мушкилӣ доранд, аз мӯи сар хоҳарон ба дили пир метонанд занг бизананд, қошҳоро мечаспонанд ва мардҳоро ҳамчунин риш, мӯи сар ҳамчунин дар ҳамин ширкат шуморо чикор мекунанд, ба дили пир мечаспонанд. ба он хотир ҳозир аксия рафта аст. илтимос навора паҳн кунед. дар шаҳри Душанбе, дар улицаи Бохтар 48, пеши чӣ мегӯям пайкараи Исмоили Сомонӣ, дар шаҳр, дар центри шаҳри Душанбе. Ба дили пир ширкати Оғузмед дар хизмати шумо. хуб дӯсти азиз, ҳамин навора ки диди ба дӯстат, ба ҳамкурсат, ба ҳамсинфатро ки шахсое ки кал ҳастанд, бугӯ бобоҷон Оғузмеда ба Тоҷикистон овард. агар ки риш надорӣ, хош надорӣ, мӯи сар надорӣ, навора паҳн кун. аввал ахириш парвардигор, врач ки ҳо гуфт мешавад, значит гарантия ҳаст. гарантия аввалиш парвардигор, ахириш парвардигор, баъд бобоҷон ва врачҳои Оғузмед. навора паҳн кун дӯстам, бахилӣ накун. аллоҳ нигаҳбонту мардуми Тоҷикистон. хати шумо бобоҷон 88 ҳамкор да ҳамҷа ало алора хидм мекунам, приёмам хидм мекунам, ҷавобам хидм мегӯям. ассалому алейкум.